дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. котиби давлатии британияи кабир оид ба корҳои хориҷӣ Дэвид Кэмерон ба Тоҷикистон ташриф овард. ирсоли кӯмаки ба шаҳрдӯстонаи Тоҷикистон ба осебдидагони Қазоқистон. бозидии раиси вилояти Суғд аз нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум. ҳамкорӣ бо Ӯзбекистон тавсеа меёбад. мулоқот бо донишҷӯён. имрӯз дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон бо дастаи Таиланд бозӣ мекунад. котиби давлатии британияи кабир оид ба корҳои хориҷӣ, иттиҳод ва рушди британияи кабир лорд Дэвид Кэмерон ба Тоҷикистон ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Дэвид Кэмеронро муовини якуми вазири корҳои хориҷӣ Исматулло Насреддин ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. интизор меравад, ки дар чаҳорчӯби ин сафар котиби давлатии британияи кабир оид ба корҳои хориҷӣ, иттиҳод ва рушди британияи кабирро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур пазируфта, бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон низ вохӯрӣ анҷом диҳад. ҷонибовазӣ кунунӣ ва дурнамои ҳамкории ду мамлакат ва масоили минтақавиро баррасӣ менамоянд. хабар медиҳад Ҳамид Ховар. Тоҷикистон ба аҳолӣ аз сел осебдидаи Қазоқистон кӯмаки башардӯстона мефиристад. вазни умумии кӯмак беш аз 3500 тоннаро ташкил медиҳад. хабар доданд ба Азия Плюс аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании Тоҷикистон. кӯмакҳои башардӯстона дар шакли маводи ғизоӣ, саролибос, лавозимоти тиббӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва дигар колоҳои зарурӣ тавассути 61 вагони қатора ва 13 автомашина равона карда шуд. ёдовар мешавем, ки дар натиҷаи обхезӣ дар 5 минтақаи ҷумҳурии Қазоқистон наздик 5000 бинои истиқоматии сокинони ин минтақаҳо зери об монда, ба иқтисодиёти ин кишвар хисороти зиёд расид. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Гулистон бо таҷдид ва барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум шинос гардид. иттилоъ дода шуд, ки навсозии агрегатҳои иншооти муҳими соҳаи энергетика тибқи нақша ҷараён дорад. раиси вилоят барои бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳои таҷдиду навсозӣ ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. сипас роҳбари вилоят дар шаҳри Гулистон сохтмони осоишгоҳи замонавиро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. дар идомаи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар шаҳр сохтмони осоишгоҳи нав идома дошта, бо мавриди истифода қарор гирифтани он барои сайёҳон ва меҳмонон имкониятҳои нав фароҳам оварда мешавад. осоишгоҳи муосир метавонад барои 250 нафар дар як вақт хизмат расонад. раиси вилояти Суғд пас аз шиносоӣ барои дар муҳлати муайяншуда ба охир расонидани корҳо супоришҳо дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолӣ Холиқзода, сардори раёсати ғаллапарварӣ, вазиратҳои лӯбиёгӣ, вазорати кишоварзии ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Мансуровро дар ҳайати соҳибкорон ба ҳузур пазируфт. дар суҳбати гарму самимӣ аз густариши робитаҳои гуногун ҷабҳаи ду давлати ҳамсоя изҳори хушнудӣ карда, зимни он роҳандозии ҳамкорӣ бо мақомоти давлатӣ ва соҳибкорони ҷумҳурии ҳамсоя дар соҳаи кишоварзӣ, хоса шолипарварӣ таъкид гардид. меҳмонон зимни сафар аз минтақаҳои шолипарварии шаҳр боздид намуда, имкониятҳои ҳамкориро бо кишоварзон дар ин соҳа меомӯзанд. طبق نقشه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در قصر جوانان به نام لایق شرالی شهر خوجند با دانشجویان از شهر پنجکند که در مؤسسه های عالی ولایت تحصیل میکنند ملاقات نمود. رئیس شهر در صحبت با دانشجویان محتوای سیاست دولتی جوانان را که با راهنمایی پیشروی معظم ملت عملی کرده می شود شرح داده. جوانان دانشجو را با اندوختن دانش و از بر نمودن اساسهای پیشه‌ای که انتخاب نمودند موقع فعالی جمعیتی در حفظ ارزش‌های ملی و دولتی، دوست داشتن وطن، اشتراک فعالانه در حیات جمعیتی، زیرکی سیاسی داده نشدن و ترغیبات افراطی بدخواهان دولت و ملت دعوت نمود. ضمن ملاقات چندی از اشتراکچیان ملاقات ملاحظه و پیشنهادهایشان را اوید به مسائل‌های گوناگون بیان داشتند و برای تشکیل این ملاقات سودمند اظهار سپاس کردند.
аъзоёни тими миллии тоҷикистон бар асари обхезӣ дар дубай ба мусобиқоти қаҳрамонии осиё роҳ наёфтанд. бахше аз дастаи мунтахаби тоҷикистон ба далели мушкили парвоз дар фурудгоҳи дубай бар асари боришоти шадид дар мусобиқоти қаҳрамонии осиё ширкат намекунанд. дар байни онҳо ҷудокорон беҳрӯзи хоҷазода, меҳрзод софиев, шодмон ризоев ва аҳлия мӯминова ҳастанд. ҳама аз дубай ба ватан баргаштанд. хабар медиҳад Азия плюс. дастаи мунтахаби олимпии тоҷикистон оид ба футбол дар давраи сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми осиё 2024 дар чаҳоргонаи эс бо тими Таиланд бозӣ мекунад. таври амидховар бо истинод ба Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад, бозӣ имрӯз, яъне санаи 22 апрел дар варзишгоҳи Алҷануби Давҳа баргузор шуда, соати 23 бо вақти маҳаллӣ оғоз мешавад. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.